баргузории 68-мин ҷаласаи шӯрои раҳбарони хадамоти гумруки кишварҳои муштаракулманофеъ бо таҷлил аз 25-мин солгарди ин шӯро ба ҳам мувофиқ омад. дар ҷаласаи шаҳри Душанбе мақомоти хадамоти гумруки кишварҳои муштаракулманофеъ мавзӯи ба ҳам мусоид омадани қонунгузориҳои гумрукӣ ва ҳамчунин таҷдиди низоми техникӣ ё компютерии хадамоти гумруки ин кишварҳо созишномаҳо имзо карданд. имконияти суҳбатҳои мустақим дар чунин вохӯриҳо мавқеъҳои моро дар мавриди масоили манфиатҳои муштарак наздик мекунад ва дар ҳалли мушкилоти ҷамъшуда шароит фароҳам меорад. вале дар ин ҷаласа намояндаҳои мақомоти гумруки Туркманистон ширкат надоранд. қаблан раҳбари ин кишвар низ дар ҳамоиши раҳбарони кишварҳои муштаракулманофеъ дар шаҳри Душанбе ширкат надошт. коршиносон ҳадс мезананд, ки сабаби наомадани мақомоти гумруки Туркманистон ба шаҳри Душанбе ба мушкилот дар равобити ин ду кишвар ба хусус ба мавзӯи роҳ надодани мошинҳои калонҳаҷми Тоҷикистон аз қаламрави Туркманистон рабт дорад. бештари содирот ва воридоти тамоми молу колои Тоҷикистон ба воситаи Ӯзбекистон шояд ки ин яке аз сабабҳои сард шудани муносибатҳои Туркманистон бо Тоҷикистон бошад. ҳамчунин қарор аст миёни ин кишварҳо рамзҳои маҳсулоте ки аз ин кишварҳо мегузаранд ба ҳам мувофиқ карда шаванд.